дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон шӯрои мутобиқсозии методии таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон доир гардид, ки дар он роҳбарияти вилоят, аъзоёни шӯро ва раисони шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. дар ҷамъомад 5 масъала мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр шуд, ки шӯрои мутобиқсозию методии таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон дар давраи фаъолият баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, бедор намудани ҳисси ватандӯстиву аршгузорӣ ба миллату тамаддун ва истиқлолу ваҳдат дар ниҳоди сокинон чораҳои заруриро амалӣ намудааст. хусусан оид ба пешгирӣ аз ҳар гуна зуҳуроти номатлуб, таълимоти ғайриқонунии динӣ, шомилшавӣ ба ҳар гуна гурӯҳҳои радикалию ифротӣ дар муассисаҳои таълимӣ, донишгоҳу донишкада ва миёни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро бо усули мактаб ба мактаб, хона ба хона пурзур намудааст. тибқи иттилоъ, дар давраи ҳисоботӣ беш аз 540 чорабиниҳои гуногун бо иштироки наздик ба 40 000 сокин гузаронида шудааст ва ба онҳо баҳри пешгирӣ аз ҳар гуна омилу кирдорҳои ба ҷамъият хатарзо корҳои омӯзиширо ба роҳ мондаанд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни баррасии масъалаҳои ҷорӣ баҳри пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо иштироки фаъолон ва шахсони донишманду роҳбарони сохторҳо дастуру тавсияҳои судманд дод. илова кард, ки баҳри пешгирӣ аз хурофотпарастиву фарҳанги ғайру баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон бояд роҳу усулҳои беҳтареро истифода намуд, то сокинон ба умқи маънии фарҳангу тамаддуни ниёгони хеш дода шаванд. аҳамияти онро ба дурустӣ дарк намуда аз ҳар гуна фарҳанги ба мо бегона даст кашанд. дигар баромадкунандагон атрофи амалишавии бандҳои барномаи шӯрои мутобиқсозии методии таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон дар вилояти Хатлон изҳори назар намуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар соли сипаришуда 240 гурӯҳи корӣ дар 157 ҷамоату шаҳраки вилоят корҳои фаҳмондадиҳиро бо усули хона ба хона миёни сокинон ва минтақаҳои осебпазир гузаронидаанд ва дар ин вохӯриҳо беш аз 3 600 000 сокин иштирок кардааст. зимнан шӯрои мутобиқсозии методӣ дар соли сипаришуда баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз ҳар гуна амалҳои ҷиноӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, баҳри дучанд намудани фаъолияти корӣ масъулон дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои марбута корро ҷонок намуда истодаанд. раиси вилоят ба аъзоёни шӯро, роҳбарони шаҳру ноҳияҳо баҳри татбиқи барномаву ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва даст назадани шаҳрвандон ба ҳар гуна зуҳуроти номатлуб дастурҳои мушаххас доданд ва баҳри бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар ниҳоди ҷавонон, ҷалби онҳо ба илму фарҳанг, ҳамзамон рушди босуботи кишвару ба дастовардҳои хуб ноил гардидан тавсияҳои муфид доданд. манучер Ҳасанзода, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш, Ахбор аз шаҳри Бохтар.